салому дуруду бе поён ба кулли тамошобинони шабакаи беҳтарин Knockout TG. Дар видеоролики имрӯза мо оиди муноқиша байни ду ҷанговар Муслим Магомедов ва Фаридун Одилов видео пешкаш мекунем. Дар ягон ҷо ба ҳузур нишаста чоя дам кунем, мо сар мекунем. Рафтем. дар навори наве ки аз тарафи ташкилоти ACA пешкаш гардид, Муслим Магомедов ёде аз муноқиша байни ӯ ва Фаридун суханронӣ кард. зимни суҳбат ба Асланбек ӯ гуфт ки дар он вақт аввалин дараҷа Фаридун ба вай ҳамла кард. пас аз Фаридун бошад мухлисони дар Толор буда ҳамла карданд. аммо дар наворе ки аз ҷониби ташкилот ба мо шумо пешкаш карда шуда, ҳамаи чӣ баръакс аст. биен суханҳои Муслимро гӯш мекунем. ман Адлан ва Фаридунро ҷанговарони номзад ба камарбанд намешуморам, аммо онҳо барои камарбанди ман набард гузаронданд. барои ҳардуи онҳо ин тӯҳфаи ҳавоӣ буд. баъд аз маросими вазнкашӣ Фаридун ба назди ман омад. ман ҳеҷ чизе нагуфтам. аввал онҳо ин муноқишаро сар карданд ва ман баъзеи онҳоро дар алоҳидагӣ дошта гӯшҳояшонро кашидам. аммо бо Фаридун ман то ҳол суҳбат накардаам. вақташ ояд, ман ба ӯ савол медиҳам ки чаро ту ин тавр рафтор кардӣ, гуфт Муслим. ҷавоби терминатори тоҷик Фаридун баъд аз ин суханон Муслимро нагузошт интизор шавад. биен суханҳои Фаридуна гӯш мекунем. ба ман бародарон видео равон карданд. онҳо яъне Адлан ва Муслим хайб мехоҳанд. ман аз ин гуна одамҳо нестам. ман хайб карданро дӯст намедорам. чӣ хеле ки будам, ҳамон гуна мемонам. на ин ки дар як ҷо дигар гап ва дар назди камера дигар гап занам. ва натиҷаи набарди онҳо чӣ гунае ки набошад, ман ҳатман ба ҳардуи онҳо дарактагон вомехӯрам. ва ин дафъа ман савол хоҳам дод. иншааллоҳ, гуфт Фаридун. президенти ACA Асланбек қайд карда буд ки дар ҳоле ки Муслим вазн накунад, пас Фаридун бо Адлан вомехӯрад. аммо мо умедвори он ҳастем ки ҳама файтерон бо сабукӣ маросими вазнкаширо паси сар мекунанд ва барои мо мухлисон турнири ACA 197ро яке аз турнирҳои фаромӯшнашаванда дар хотираи мо муҳр мезананд. хотиррасон мекунем ки худи фарду аллакай дар шаҳри Москва турнири ACA 197 баргузор мегардад ва дар ин турнир 5 муборизи тоҷик баромад мекунанд. сараввал ба октагон ворид мешавад Ҳафиз Сақибеков бар зидди Висенте Варгас, муҳорибат дар вазни 66 кг. пас аз ин набард Искандар Мамадалиев бо Винисиус Круизи бразилитабор дар вазни 77 кг набард хоҳад кард. дар вазни миёна Муборакшо Фидоин Муборакшоев бо Даврен Ермиков вориди октагон мешаванд. ва ниҳоят дар карди асосӣ бошад нокаутёри тоҷик Осимхон Раҳмонов бо Давид Жибилов дар вазни 61 кг барои соҳиб шудани бонуси ACA октагонро тақсим мекунанд. пас аз Осимхон бошад терминатори тоҷик яъне Фаридун Одилов бо Элмар Гасанов дар вазни вазнин вориди октагон мешаванд. ба файтерони тоҷик муваффақият ва ғалабаи дурахшонро орзумандам. ҳамчунин шумо дӯстон дар зери ана ҳамин видео дастгирӣ кардани варзишгаронамонро фаромӯш насозед. турнир биёен бачаҳо, 5 тоҷик баромад мекуна, ҳамаи мо заряжнем, иншоалло победаи хидмоне. дар ҳамин ҷо нашри имрӯза ба поён мерасад. пайгири шабакаи Knockout TG бошед. чанд соат пас мо шуморо маросими вазнкашии ҷанговарон интизор аст. ба шабакаи мо обуна шудан ва зангулачаро гирён карданро фаромӯш насозед. тансияту хонаобод бошед.